ассалому алайкум тамошобинони азиз, бори дигар хуш омадед ба видеои навбатии мо. Умед дорам ки писанд меояд шумо дар видеои мо. Анамин курткое ки ҳозир мебинед, ира ман аз бозори Корвон, тарафи Тилобозор, ҳафтум дарвоза, медонед, чорум ряд. Як бор биёед бо худи шумо аз наздик бинед. Анам хе курткое фасони хушрӯ. нархҳои курткое ки ҳозир мебинед аз 250 сомон сар мешавад. қиматаш 300 сомон. марҳамат, беҳад хушрӯвак. то размери 54 размер доранд. ана ин дутае ки бехтаянд ва ё чиянд безрукавкаянд. Безрукавкаошон боша ҳар хелае 250 сомон, 280 сомон. ва озир то охири видеоро тамошо кунед. бо як намуди дига дароз доранд 350 сомона. безрукавкаҳои беостин. инаи қисми болоро бинед. иноям амахе нархошон 250 сомон, 230 сомон. ино размерошон то размери 52-54. инчунин амахе палточаҳои фасон ҳастай 230-250 нархаш. ва боз озир якчанд чизи дигаам ҳаст. ана марҳамат дариҷа бошад. иш аз чорум рядай, ҳамун ҳафтум дарвоза, чорум ряд тарафи болош. ряди боло будаг, тарафи поёнаш не боло. марҳамат, анамин курткачое ки беостин мебинед. ино арзонош 170 сомонай, ҳамун якум истодагиш. ва дигарош бошад дора 200 сомона, инчунин 250 сомона. размерошон то 54 размер доранд. дариҷа ҳаст хел жимпирчаакҳо барои арӯсҳо 180-200. ва инаин вая мебинед. безрукавкаи дароз, курткагии бори бишкек, беҳад хушрӯ, сифаташ худаш. нархаш 350 сомонӣ. нархи донаш касе опту мегира бо арзон мешава. размерҳои калон дора. марҳамат, агар дар кор бошад доставка дорем. қариб то заминаи дарӯзиш. анамин